21 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Муъминободи ноҳияи Муъминобод бинои хуштарҳу замонавии маркази ҷавононро мавриди истифода қарор доданд. иншооти мазкур дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии мамлакат бунёд гардида, он бо истифода аз масъолаи хушсифати ватанӣ ва ҷалби сохтмончиёни маҳаллӣ дар муҳлати муайян гардида мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. иншоот аз ду ошёна иборат буда фармоишгар, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва пудратчии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди муҳайё мебошад. масоати умумии майдони иншоот 2700 метри мураббаъро ташкил дода, худи бино бо дар назардошти иншооти ёрирасон дар масоати 250 метри мураббаъ доман густурдааст. бинои маркази ҷавонон дорои утоқҳои барҳавои корӣ, симхонаҳои омӯзиши забонҳои хориҷӣ, технологияи компютерӣ, маркази касбомӯзӣ аз ҷумла дузандагию пазандагӣ буда барои кормандон тамоми имкониятҳои кору фаъолият муҳайё гардидааст. ман аз номи худ ва кулли ҷавонони ноҳия миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бобати дастгирӣ намудани сиёсати давлатии ҷавонон ва иҷтимоии ҷавонон мерасонам. имрӯз пешвои муаззами миллат дар доираи сафари кории худ ба ноҳияи Муъминобод бинои маркази ҷавонони ноҳияро ифтитоҳ намуданд. мо масъулини соҳаи кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия бори дигар муаззаф гардидем ки он ҳадафҳои созанда ва ҷавонпарванаҳои пешвои муаззами миллатро сармашқи кории ҳаррӯзаи худ қарор дода ҷиҳати амалияшон даст ба кор бошем. аз он ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоса пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати ҷавонон таваҷҷӯҳи хоса доранд, мо зодагони даврони соҳибистиқлол аз ин воқиф ҳастем. бешак сол ба сол ҷиҳати кору фаъолият ва таҳсил барои ин қишри ҷудонашавандаи ҷомеа зиёд гардида истодаанд ки ин мояи ифтихор аст. татбиқи барномаву стратегияҳо барои рушди соҳаи кор бо ҷавонон низ шаҳодати он аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба ҷавонон ва насли наврас таваҷҷӯҳи амиқ дорад. имрӯз ба истифода додани маркази ҷавонон дар ноҳияи Муъминобод низ идомаи корҳои бунёдӣ нисбат ба ин табақаи ҷомеа аст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар марказ бо дар назардошти баланд бардоштани сатҳи саводнокии ҷавонон ва ба омӯзиши забонҳои хориҷию технологияи компютерӣ ҷалб намудани онҳо имкониятҳои мусоид фароҳам гардида симхонаҳои алоҳида бо техникаю технологияи насли нав ҷиҳозонида шудааст. маврид ба зикр аст ки ошёнаи якуми бинои нав аз симхонаҳои омӯзиши технологияи иттилоотӣ, пазандагӣ, маҷлисгоҳ бо 30 ҷойи нишаст ва дигар иншооти ёрирасон иборат аст. қабати дуюми биноро симхонаи омӯзиши забонҳои хориҷӣ, дузандагӣ ва утоқҳои маъмурият ташкил медиҳад. мо имрӯз шоҳиди боз як рӯйдоди беназир баҳри ҷавонон гардидем ки ин ҳам бошад бозкушоии бинои зебою замонавии маркази ҷавонон дар минтақаи зебою баландкӯҳи ноҳияи Муъминобод мебошад. ин ғамхориҳои ҷаноби олист ки мо ҷавононро водор месозад ва ба мо рӯҳу илҳоми тоза мебахшад ки пайваста хонем ва кӯшиш намоем ки ба баландтарин донишкадаҳо дохил шуда ҳамчун фарзандони фарзонаи миллат ва пайравони асили пешвои миллат ба халқу ватани худ содиқона ва софдилона хизмат намоем. ҷавононро ҳамчун ояндасозони давлату миллат, қувваи пешбаранда ва нерӯи ҳаракатдиҳандаи ҷомеа эътироф намудани сарвари давлат боиси болидароҳӣ ва ифтихори миллии ин қишри ояндасози ҷомеа гардида эътимоди онҳоро ба фарду қаду дурахшон ва масъулияташонро баҳри ҳифзи дастовардҳои истиқлолияти давлатӣ дучанд менамояд. мо ҷавонон шукрона аз он мекунем ки чунин сарвари мушфиқу ғамхор дорем ва пешвои миллат барои мо ҷавонон боварӣ бо эътимод дорад. ҷавонони ин кишвар низ худро воқеи давомдиҳандагони ҳадафҳои олии пешво пиндошта мактаби бузурги ватандӯстии пешвои миллатро сабақи бузурги таърихӣ ва қарзи пурифтихории фарзандии худро сарбаландона адо менамоянд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз иншоот ба сифати корҳои бунёдӣ баҳои баланд дода масъулинро ба фаъолияти пурсамар ва хизмати софдилонаю содиқона ба ватан ҳидоят намуданд. маврид ба зикр аст ки толори маҷлисгоҳи марказ бо тарҳ ва дизайни муосир оро ёфта барои гузаронидани чорабинию маҳфилҳои оммавӣ мусоид аст. ҳоло дар марказ ҷавондухтарони ноҳия барои ҳунаромӯзӣ дар равияи дузандагию катбонугӣ ҷалб шуда машғулиятҳо аз ҷониби мутахассисони соҳибтаҷриба гузаронида мешавад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат
محترم امامعلی رحمان، ما جوانان شکرانه از آن میکنیم که چنین شرایط‌های خوب برای ما پیشکش کرده اید. من از نام خودم و از نام کل جوانان ناحیه مومن آباد منتداری خویش را به شما جناب عالی میرسانم و ما کوشش میکنیم که به این همه غمخوری‌های شما سزاوار باشیم. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان ضمن صحبت با مسئولین راهاندازی آموزش زبانهای خارجی را در مرکز اقدام ضروری شمردند و به جوانان تاکید نمودند که از شرایط‌های فراهم آورده دولت و حکومت کشور وسیع استفاده کرده در آینده همچون متخصص ورزیده در پیشبرد و رشد ساحه‌های خواجگی خلق حصه‌گذار باشند. زیرا تاجیکستان جوان است و به جوانان دانشمند و لیاقتمند و دارای اخلاق حمیده و معرفت بلند احتیاج دارد. جوانان فعال ناحیه در نوبت خود به سرور دولت وعده دادند که هر یک سخن پرحکمتشان را سرمشق کار خود قرار داده در آینده برای پیشبرد سیاست حکومت مملکت و گلگل شکوفایی وطن عزیزمان تاجیکستان سهم مناسب خود را می‌گذارند. شکرگزاری از پیشوای معظم ملت میکنیم که برای ما جوانان چنین بینای خوش‌طرز و زمانه مورد استفاده قرار داده شد و مشکلات ساحه جوانان ورزش برطرف می‌گردد و ما ورزشگران کوشش میکنیم که در مسابقات جمهوری و بیرون از جمهوری رفته اشتراک نموده بیرق تاجیکستان عزیز را بلند برداریم. قابل به ذکر خاص است که شکل و نمای بیرونه بینای تازه بنیاد مرکز جوانان در ناحیه مومن آباد با اصولهای بلند معماری و شهرسازی معاصر آرا یافته اطراف آن در مساحت بیش از 320 متر مربع میسه‌زار و سبزکاری شده است. باید تاکید داشت که در ناحیه مومن آباد جهت تجلیل جشن 35 سالگی استقلال کشور نقشه مکمل طراحی گردیده تا امروز 31 انشاءات تعییناتشان گوناگون مورد استفاده قرار گرفتند که بینای مرکز جوانان از جمله آنها می باشد.